Ассалому алайкум бародаро. Имрӯз ман шанбе бозор Вихадной. Ҳамин рӯз хостум ки як видео кунам ки ҳами Вихадной ман чӣ хел мегузаронам. То ахира тамошо кунед. Авқот кардан ман мошина полни шустагием, даруну берун тоза кардагием. Ҳама ямира тамошо кунед. Як кам тарак представление пайдо мекунед ки шумо дар Вихадной чӣ кор мекунед. Ман барои чӣ бе прицеп истодагием. Барои чӣ ки прицепам холодильникш гиронай. Вайра як дуртарак мондум ки овозиш мара харар нарасона барои хов кардан шав. Барои вай прицеп ман мондум, отсоединит кардам. Тягача яъни ман мондум як мешум даруну берунша як ош мекунем. Бародаро тамошо кунен, лайк монен дар видео паҳн шава, дига бародароам бинан, бачое ки омаданиан кам тарак представление пайдо кунанд ки чӣ хелай кори фура. Иншааллоҳ ки видео мекунем дар бораи расход, дар бораи омадан видео бисёр кардагием. Дроен тамошо кунен, номрои менеҷерора мондагием. Метавонед шумо занг бизанен, самостоятельно шуморо трудоустроит кунанд. Ягон мушкилӣ надора. Чӣ ҳуҷҷатҳо дар корае ҳамаша гуфтагием. бисёри бародаро мепурсанд ки меган ака ҳамин мошиноро фирмаҳо худшон моҳика метиҳанд, мешӯе. Бародарои хе нестай, мушкилӣ надора шуштани ҳамин мошин. ҳамин 4-5 сатил овқатӣ метавонӣ ки бишӯиша. мошинои наван бози ҳамин фирмаҳое ки ҳастанд, бисёри фирмаҳои литовский фарқ надора, венгерский мошиношон наван бисёр фирмаҳора. 2023 мошини ма иҷабад бисёр ғаж намешава мошин ки ҳар рӯз бишӯиша. Ҳамин як ҳафтада агар як бор бишӯӣ, 2 ҳафтада даже як бор бишӯ дастаточнай. ман ҳаракат мекунам ки ҳар ҳафта бишӯм. Меша ки мисол кор бисёрай, мисол як ҳафтада 2 рӯз вихадной, як ҳафтада 1 рӯз вихадной дорум. Барои ҳавай мисол рӯзое ки 2 рӯз вихадной дорум, ҳафтое ки 2 рӯз вихадной дорум, ҳамон рӯзо ҳаракат мекунам ки обязательно мошина даруну берунша як генерална бишӯм, тоза кунам. ҳеҷ кор нест дига. 2 рӯз, як рӯз меброӣ мегарди даруни шаҳрда, дуюм рӯз бекор намешада. Даруни мошин да хов як камтар мошина мешӯӣ, ҳаракат мекунӣ, ягон авқот тайёр мекунӣ. ин ҳамин хел бародаро. Так что зиғ намешен. хай ин ҳамин хел бародаро. фаҳмидем ки фирмаҳо шумода моҳика наметиҳад ки мошина дурорен, моҳикада мошина бишӯанд. Ягон фирмаи хенестай, фирмаҳое ки ман медонам хенестанд, ҳамин литовский фирмаҳо ягонташ наметиҳанд. Единственный прицепа мегӯянд ки ҳай ки ягон медикамент агар заказ шава, ҳай мекунӣ прицепа даруну берун полни мешӯанд, метиҳанд. Так тягача бояд худат бишӯӣ, тоза кунӣ. худта приятно мешавад. Метавонӣ ки вообще нашӯӣ, ягон касро маҷбур намекунад. ман худам мешӯм ҳамин мошина ки мада приятно бошада мошин тоза хушрӯ. Вот коллега. Привет таджикским братьям. Ваш земляк молочага. Все делает красиво, чистенько. Те, которые хотят приехать, что им надо приготовиться, что им надо делать, чтобы потом приехать? Чтобы не ошибиться, чтобы знать. Научиться водить машину сначала. Самое главное, да? Да. И изучать. Ребята, не учите русский, учите английский язык. Все. Вы видите, что россияне делают, поэтому лучше учите английский. Правильно говорите. Хорошо. Да, спасибо. Давай. Не, я в полном серьезе. У меня много приятелей, у нас работает много из Таджикистана ребята. Мы хорошо с ними понимаем друг друга, общаемся. Хорошего дня. Все, спасибо. хай ин ҳамин хел бародаро. и мардагай украинай хай естественно ҳози дар давлатшон нотинҷай. барои вай агар русиро азиёт накунен, англисиро азиёт кунен, яке ҳатман бояд ҳам русиро донӣ, обязательно бояд ки русиро донен. агарам шумо англисиро донен, руситон дар кор нест. метавонен ки шумо менеҷерои англиси гапзан қатъи кор кунен, фақат бо осонтарак мешавад. мо дар як паркинги платнием. иҷа як паркингай, гирдаш полни маҳкамай.
мақсад дараш код қатӣ ҳуй меша, код қатӣ маҳкам меша. Ҳаминҷа ҳамагӣ 5та мошинае. Мошини май 4таи дигар. 3таш ай Беларуса, 1таш ай Украина, ма ай Тоҷикистон. вақте ки бародаро як чӣ мегум да, дар куҷое ки бошӣ набошен, аввал хита ҳурмат кардӣ. Агар мақсад корта дӯст доштӣ, уже ҳамо окруженияш тра нигоҳ мекунад, тра ҳурмат мекунанд, мақсад уже диққати дигахи гап мезананд. ҳаминҷа истодагӣ будум, кадомеш мегзара, мақсад уважение хати гап мезананд, мақсад салом алейк мекунанд, таъриф мекунанд тоҷикора. алҳамдулилла як мақсад хирсанд мекунад итра ки алҳамдулилла тоҷикои мо дар Европа мақсад хушрӯ, мақсад дар борашон гапҳои хуб гап мезананд. Як хирсандира ҳис мекунед дар ҳамаи Европа. барои ҳам бародаро ҳаракат кунен, омаден, хитона ҳурмат кунен, сами главни хитона қадр ки карден, баъд дигаро шуморо қадр мекунанд. ин ҳами хел мошина дидем чӣ хел тозааки хушрӯак шид. анаковози майда майда уже дирноша як бор мешӯем, тоза мекунем, баъд як ош тайёр мекунем. то охира тамошо кунем бародаро, нигоҳ кунен оше ки ма кардагим чӣ хелай, чӣ хел омадагия. як бор бинен да. бародаро, ма нагуфтам тона ки ма дар кадом давлатам. ма дар Франсияём. имрӯз 15 декабри 2024. нигоҳ кунед ки ҳаво соф, хунук нест, салқинакай, созай. бародаро телеграм канал дорум ба номи Фараҳтиҷӣ. силкаша дар описание мемонам, дар комментариям, ҷои комментариядам закрепид мекунам. ҳамун силка қатӣ дуроен, рост телеграми ма да мақсад медуроен, подписат кунен. ягон вакансияи нав шава, ягон корои склад ё ки ягон корои дига беғарз ай далнабоишкӣ, ман ҳатман дар ҳамунҷа эълон мекунам, чтобы шумо прямои работодател қатӣ менеҷеро, мақсад аделкадро қатӣ гап занен, трудоустроит кунанд тона бе ягон мошеннику, бе ягон посредник. нишон метавонам тона бародаро чӣ хел мошин дирнаш чанқай, ҷои ховуш, холодильникаш. бародарои ки ози ягон вақт ҳай накардиан, намедонанд фурара дирнаша чӣ хелай, мепурсанд ки чӣ хел хов мекунед шумо, чӣ хел мехӯрен, чӣ холодильник дора надора, ози ҳамаша нишон медиҳем. нигоҳ кунед чӣ хел тозаак, хушрӯак. ҳар ҳафта ҳамин хел вихадноёда тоза мекунем. як соат вақтат мера. фақат дина продукти харида гирдем. магазини ҳалол, колбаса, гӯшти ҳалол. нигоҳ кунед ҳалол нависаga. ин барои ҳам бародарое ки мепурсанд ки уҷа ягон чизои ҳалол мешаёфта. ҳамаи чи ҳаста. инаи притсепи май. инҷа коллега хати ош кардесем. коллега, говори что-нибудь. Приятные Как? выходные. Вот с меня Да. сейчас домой. Да. А нам хороших работа, да? Да, работа вообще хорошая. Да, короче, намехе чах-чах, когда як ош мекунем. бародаро ина оши ма кардагӣ тайёр шид. бародаро подписатсия кунед дар канали ма, видеои нава пропускат накунед. алло ҳамата нигаҳбон шава. саволо боша нависен дар комментария.